Ассалому алайкум, тамошобинони муҳтарам. Нашри навбатии барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студия Оишаи Саттор. Дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи ҳамешагии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба рушди бахши хусусӣ боис гардид, ки маҳсулоти истеҳсоли Тоҷикистон дар бозори ҷаҳонӣ рақобатпазир гардад. Дар ин замина маротибаи панҷум аст, ки дар мамлакат мораторий эълон мешавад. Муфассал дар гузориши Амрохон Тоҷов. Бо мақсади дастгирии мибаъдаи рушди соҳибкорӣ зарур аст, ки тибқи қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи санҷиши фаъолияти субъектҳои хоҷагидор барои такмил додани меъёрҳои амалкунандаи арзёбии хавфҳо, шумораи санҷишҳо ва даврияти гузаронидани онҳо ба истиснои хавфҳои андоз боз ҳам маҳдуд карда шавад. Пешниҳод менамоям, ки дар давраи такмили санадҳои меъёрии ҳуқуқии зикршуда бо мақсади дастгирии давлатии фаъолияти соҳибкорӣ, фароҳам овардани фазои мусоид барои ҷалби сармоя ва таъсиси ҷойҳои корӣ ба ҳама намуди санҷишҳои фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ ба истиснои санҷишҳои мақомоти андоз то 1 январи соли 2027 мораторий эълон карда шавад. Зимни ироаи паём ба Маҷлиси Олӣ Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид карданд, ки Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барои фароҳам овардани шароити мусоид ҷиҳати пешбурди фаъолияти соҳибкорӣ пайваста чораҷӯӣ менамояд. Дар ин замина татбиқи ислоҳот дар самти санҷиши субъектҳои хоҷагидор имкон дод, ки то имрӯз шумораи мақомоти санҷиш аз 31 то ба 23 ва санҷиши фаъолияти субъектҳои хоҷагидор аз 300 ҳазори соли 2016 то 42 ҳазор дар соли 2024 кам гардид. Аз ҷумла муқаррароти дар Кодекси андоз доир ба роҳандозии санҷишҳои андоз тибқи низомномаи идоракунии хавфҳо имкон дода истодаанд, ки шумора ва муҳлати гузаронидани онҳо маҳдуд ва сифатнокӣ таъмин карда шавад. Тибқи маълумот, соли 2023 нисбат ба соли 2014 шумораи санҷишҳои андоз дар фаъолияти субъектҳои хоҷагидор ду баробар кам гардидааст, вале маблағҳои дар натиҷаи санҷишҳо ошкор ва пардохтшуда 4 баробар афзоиш ёфтааст. Имрӯз мо мебинем, ки Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таи чанд соли охир барои дастгирии фаъолияти соҳибкорӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мораторияҳоро қабул кардааст. Инак бори панҷум мешавад, ки фармон дар бораи мораторияи санҷишҳои фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ эълон гашт ва ин барои пешрафти иқтисоди миллӣ хело ҳам аҳамияти зиёд дорад. Пешвои муаззами миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳ монда шудааст. Ин хело ҳам барои иқтисоди миллӣ имрӯз кӯмакҳои зиёд расонид. Ин аст, ки имрӯз бори панҷум аст мораторияи мазкур қабул шуд. Танҳо дар 11 моҳи соли 2024 аз ҳисоби санҷиши 1150 андозсупоранда ба буҷети давлат иловатан 1 миллиарду 640 миллион сомонӣ ворид карда шудааст. Бо назардошти саҳми назарраси бахши хусусӣ дар рушди иқтисоди миллӣ, аснои ироаи паём ба Маҷлиси Олӣ Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд, ки бо мақсади дастгирии минбаъдаи рушди соҳибкорӣ зарур аст, ки тибқи қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи санҷиши фаъолияти субъектҳои хоҷагидор бо роҳи такмил додани меъёрҳои амалкунандаи арзёбии хавфҳо, шумораи санҷишҳо ва даврияти гузаронидани онҳо ба истиснои хавфҳои андоз боз ҳам маҳдуд карда шавад. Дар ин замина роҳбари давлат пешниҳод намуданд, ки дар давраи такмили санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ зикршуда бо мақсади дастгирии давлатии фаъолияти соҳибкорӣ, фароҳам овардани фазои мусоид барои ҷалби сармоя ва таъсиси ҷойҳои корӣ ба ҳама намуди санҷишҳои фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ ба истиснои санҷишҳои мақомоти андоз то 1 январи соли 2027 мораторий эълон карда шавад. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ки чунин ғамхории худро нисбати соҳаҳои иқтисоди миллӣ зоҳир намудааст. Мораторияи мазкур аз он мораторияҳое, ки пештар қабул карда шуда буданд, чӣ хеле ки инҷо гуфтем, пеш аз ин 4 маротиба мораторияҳо эълон карда шуда буд. Соли 12, соли 2015, соли 2018 ва соли 2022. Ин мораторияи, яъне ки панҷумин маротиба мешавад, ки дар иқтисоди миллӣ эълон карда мешавад ва самаранокии худро анамин гуфтем чорабинии миллӣ, чорабинии давлатӣ барои пешрафти иқтисод расонид. Дар амал мораторияҳое ки эълон карда шуд ва имрӯз эълон карда шудааст, мо мутмаин ҳастем, ки баҳри пешрафти иқтисоди миллӣ ёрии амалии худро мерасонанд ва боз ҳам тақвият меёбад фаъолияти соҳибкорӣ дар тамоми Ҷумҳурии Тоҷикистон. Бозам гуфтан мехоҳам, ки мораторияе ки қабул карда шудааст, мораторияе ки имсол қабул карда шуд, ин фарқияташ аз мораторияи дигар дар он аст, ки ҳамаи субъектҳои соҳибкориро дар бар мегирад. Мо дар ёд дорем, ки солҳои 12, соли 2015 фақат соҳибкории соҳаи истеҳсолиро дар бар мегирифт моратория. Он моратория, ки соли 22 қабул шуд ва имсол қабул шуд, ин тамоми фаъолияти соҳибкориро дар бар мегирад. Дар ин замина ба Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ супориш дода шуд, ки якҷо бо дигар мақомоти марбута дар муҳлати як моҳ лоиҳаи санади меъёрии ҳуқуқиро оид ба амалисозии ин пешниҳод таҳия ва ба ҳукумати мамлакат манзур намоянд. Ҳамчунин Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ дар ҳамкорӣ бо вазорату идораҳои соҳавӣ бо зикри маълумоти мушаххасу дақиқ оид ба захираву имкониятҳои мавҷуда, соҳаҳои афзалиятнок ва самтҳои асосии беҳтар намудани фазои сармоягузории кишвар дар муҳлати 3 моҳ стратегияи ҷалби сармояро барои давраи то соли 2040 таҳия намояд. Ҳамчунин Пешвои миллат дар паём ба Маҷлиси Олӣ иброз доштанд, ки масъалаи истифодаи соҳибкорону сармоягузорон аз имтиёзи андоз аз фоида ҳангоми бунёди корхонаҳои нав низ таҷдиди назарро талаб менамояд. Ҳоло имтиёзи зикршуда на аз оғози фаъолияти истеҳсолии корхона, балки аз лаҳзаи ба қайдгирии давлатии он ҷорӣ мегардад. Дар чунин ҳолат қисми зиёди муҳлати имтиёзӣ ба давраи бунёд ва таҷҳизонидани корхонаи нав, яъне то ба даст овардани фоида рост меояд ва соҳибкорону сармоягузорон аз ин имтиёз пурра бархурдор намешаванд. Аз ин рӯ Вазорати молия, Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ ва Кумитаи андоз вазифадор карда шуданд, ки оид ба такмил додани механизми татбиқи имтиёзи андоз аз фоида барои корхонаҳое, ки фаъолияти истеҳсолии навро ба роҳ мондаанд, дар муҳлати 2 моҳ санадҳои дахлдорро таҳия ва ба ҳукумати мамлакат пешниҳод намоянд. Маврид ба таъкид аст, ки дар натиҷаи дастгириҳои пайвастаи давлат ва ҳукумати мамлакат солҳои охир аз ҷониби соҳибкорону сармоягузорон бунёди иншооти таъиноти иқтисодиву иҷтимоӣ вусъат ёфта истодааст. Вобаста ба эълон намудани мораторие, ки аз ҷониби Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ироа карда шуд, қайд кардан ба маврид аст, ки хуб, тибқи Кодекси андози Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки соли 2017 қабул гардида буд, дар он имтиёзҳои андозбандӣ ба субъектҳои соҳибкорӣ эълон гардида буд, аз ҷумла соҳибкороне, ки бо ҳаҷми сармояи муайян дар Ҷумҳурии Тоҷикистон корхонаҳои хурду миёнаро ташкил менамоянд. Хуб, вобаста ба санҷишҳои мораторие, ки аз ҷониби субъектҳои санҷишӣ назорат карда мешавад ё ки мавриди амал қарор дода мешавад, гуфтан ба маврид аст, ки ҳамасола субъектҳои фаъолияти санҷишӣ дар кишвар ба хотири муайян намудани ҳадафи фаъолияти ҳар яке аз он корхонаҳо фаъолият менамоянд. Бояд ҳаминро қайд намоем, ки ҳар як корхонае, ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил карда мешавад, бояд ки барои онҳо як муҳлати муайян барои ҷобаҷо гузории ҳуҷҷатҳои худ ё ин ки барои шурӯъ намудани фаъолияти худ дода шавад. Вобаста ба ин Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон низ дар паёми имсола, ки соли 2024 баргузор гардида буд, хуб, қайд намуданд, ки мораторияи давлатӣ бояд ки то соли 2027 идома ёбад. Яъне мақсад аз пешниҳодҳо ё мақсад аз тавсияҳои президенти кишвар дар он мебошад, ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон бояд ки ягон субъект ба фаъолиятҳои соҳибкории хурду миёна бояд ба таври нофаҳмоӣ бояд дахолат накунад. Мақсад аз эълон намудани мораторияи давлатӣ низ аз он вобастагӣ буд, ки бояд ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне беасос бояд ки ба фаъолиятҳои хурду миёна назорат карда нашавад. Имрӯзҳо бо заҳмати содиқонаи бунёдгарони иншооти муҳими аср, нерӯгоҳи барқи оби Роғун, дар ҳамаи қитъаҳои сохтмонӣ корҳо хеле пеш рафтанд. Барои сари вақт анҷом додани корҳои сохтмонӣ кормандон шабонарӯзӣ ба хотири пешрафти имрӯзу фардои Тоҷикистони соҳиби истиқлол ва расидан ба истиқлоли энергетикии кишвари азизамон фаъолият доранд. Гузориш дар ин хусус. Роғун бахти рӯзафзуни мамлакат маҳсуб ёфта, бо эҳёи нерӯи барқ ба халқи тоҷик қудрат мебахшад. Бунёдгарони он ҳамчун қаҳрамон дар китоби таърихии Кохи Нур бо ҳарфҳои зарин сабт хоҳанд шуд, зеро сохтмони он ғайрату матонат ва шуҷоату мардонагист. Ин аст, ки имрӯз дар корзори нангу номус ҳазорон нафар бо ғурури миллӣ дар роҳи расидан ба истиқлолияти энергетикӣ баҳри иҷрои корҳои сохтмонӣ камар бастаанд. Таври асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронӣ дар вохӯрӣ бо бунёдгарони нерӯгоҳи барқи обии Роғун 28 сентябри соли 2024 баён доштанд: нерӯгоҳи барқи обии Роғун барои расидан ба истиқлолияти энергетикии Тоҷикистон, рушди устувори иқтисодии мамлакат, баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии мардум ва пешрафту ободии ватанамон заминаи устувор мегузорад. Мо Роғунро беҳуда иншооти тақдирсози аср эълон накардаем. Аз ин рӯ, ҳар чӣ зудтар ба анҷом расонидани сохтмони нерӯгоҳ ва пурра ба истифода додани иқтидорҳои он барои кишвари мо аҳамияти ҳаётӣ дорад. Вобаста ба ин таъкид намуданд, ки ҷараёни корҳои сохтмонӣ бо истифода аз шароиту имкониятҳои иқтисодиву молиявӣ ва техникаву технологияҳои замонавӣ, инчунин бо риояи стандартҳои байналмилалӣ бояд тезонида шуда, иқтидорҳои навбатии нерӯгоҳ ҳатман дар муҳлатҳои муқарраргардида ба истифода дода шаванд. Тӯли 13 сол мешавад, ки дар ҳамин нерӯгоҳи барқи обии Роғун саҳми худро дар баробари ҳамин ҷавонмардоне, ки дар ҳамин сохтумони нерӯгоҳи барқи обии Роғун фаъолият менамоянд, мо ҳам саҳми худро гузошта истодаем. Айни замон мо дар туннели обпартои чорум СТ4 ба васлу насби оҳанфулузот ва бетонхобонӣ машғул мебошем. Раванди корҳо бениҳоят нағз аст, корҳо бениҳоят сифаташ нағз аст. Аз тарафи шахсони масъул сифати кор ҳаррӯза тафтиш карда мешавад. Корҳои ҷӯшкорие дорем. Ҳозир дар ин ҷо шумо шоҳид шудед, ки то ҳатто дохили ҳар як дарзе, ки ҷӯшкорӣ менамоянд, аз тарафи шахсони масъул дастгоҳҳои махсусе ҳастанд, ки мо аз хориҷа дастрас намудаем. Дохили ҳамун ҷӯшкорӣ дарзе, ки кафшергарӣ менамоем, дохили ҳамун дида мешавад, то чӣ дараҷа мустаҳкам бо сифат аст. Дар ин мавзеъ шахсоне кор менамоянд, ҳама ҷавонмардони бо нангу бо номусу бо ори тоҷик мебошанд, ки ҳама аз таҳти дил хоҳиши кор дорад, ҳама аз таҳти дил ба мақсади пешравии кор фаъолият намуда истодааст. Сифати кор на танҳо аз тарафи шахсони масъул санҷида мешавад, сифати кор аз тарафи ҳар як фарде, ки дар ин ҷо кору фаъолият менамояд, ҳис мекунад, ки барои худ, барои ояндаи худ, ояндаи миллату ояндаи ватани худ месозад. Барои ҳамин кӯшиш менамоянд, ки корро бо сифат иҷро намоянд. Ин сохтмони азими аср, ки мо ҳозир, мо тоҷикон, аз таҳти дил, аз завқи дил сохта истодаем, ин барои миллати мо як оянда, ояндасози миллат аст. Ин ояндаи миллати тоҷикро дар ҷаҳон муаррифӣ менамояд, ки миллати тоҷик чунин сохтмони азимро аз таҳти дил бо дасту панҷаи хеш тавонист сохт. Нерӯгоҳи барқи обии Роғун ифтихори ҳар як тоҷику тоҷикистонӣ мебошад, чунки сохтмони ин иншооти аср барои ояндаи миллат бисёр муҳим мебошад. Ин метавонад дар рушду нумӯи иқтисодиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон саҳмгузор бошад. Мо ифтихор дорем, ки дар замони соҳибистиқлолӣ чунин иншоотро бунёд менамоем ва ҳар фарде, ки дар ин ҷо кор мекунад, кӯшиш дорад, ки бо ифтихори миллӣ ҳар як корҳои сохтмониро бо сифати баланд иҷро кунад, то ки ояндаи миллат, пешрафти миллат ба мисли офтоб дурахшону пурҷило бошад. Сохтмони нерӯгоҳи барқи обии Роғун зери таваҷҷӯҳи махсуси ҳукумати мамлакат қарор дорад. Ин аст, ки ҳамасола баҳри сари вақт анҷом додани корҳои сохтмонӣ маблағҳои муайяне ҷудо карда мешаванд. Аз ҷумла дар соли 2023 барои пешбурди корҳои сохтмонӣ дар нерӯгоҳи барқи обии Роғун аз ҳисоби буҷети давлатӣ 2,6 миллиард сомонӣ пешбинӣ шуда буд, вале бо мақсади боз ҳам тезонидани раванди корҳо ҳукумати мамлакат иловатан 2,6 миллиард сомонӣ ҷудо намуд, ки маҷмӯан 5,2 миллиард сомониро ташкил медиҳад. Ҳамчунин дар соли 2024 барои идомаи корҳои сохтмонӣ аз ҳисоби буҷети давлатӣ маблағи 2,8 миллиард сомонӣ пешбинӣ гардидааст. Аммо бо мақсади ҳарчи бештар вусъат додани корҳои сохтмону васлгарӣ дар ин иншоот дар 9 моҳи соли 2024 аз ҳисоби буҷети давлатӣ қариб 3,5 миллиард сомонӣ пардохт гардидааст. Мувофиқи маълумот, дар маҷмӯъ дар давоми солҳои 2008-2023 ва 9 моҳи соли 2024 ҳукумати мамлакат барои анҷом додани корҳои сохтмону барқарорсозии нерӯгоҳ аз ҳисоби буҷети давлатӣ ва дигар сарчашмаҳо зиёда аз 42,5 миллиард сомонӣ маблағ равона намудааст. Дар ин корзори нангу номус мардоне дар ин ҷо фаъолият доранд, ки бо шуҷоату бо корнамоиҳои худ тамоми корҳои сохтмониро анҷом дода истоданд ва кӯшиш мекунанд, ки ҳар як кори анҷом додаро бо сифати баланд ба иҷро расонанд. Ва дар ин ҷо тамоми техника ва дастгоҳҳое, ки барои корҳои сохтмонӣ зарурат дорад, муҳайё мебошад ва онҳо кӯшиш мекунанд, ки сари вақт дар вақтҳои муқарраргардида корҳои ба нақша гирифташударо бо сифати баланд иҷро намоянд. Ман Ҷунайдова Сулҳия, зодаи даврони истиқлолият, мутахассиси шӯъбаи металл. Хушбахт аз он ҳастам, ки баъд аз хатми донишгоҳ имрӯз дар зодгоҳи худам дар нерӯгоҳи бузурги аср Кохи Нур, нерӯгоҳи барқии обии Роғун ҳамчун як ҷавондухтар саҳмгузор мебошам. Вазифаи асосии мо аз инҳо иборат мебошад: назорати воридотии металлҳо, озмоиши анкерҳои васлгардида, назорати сифат ва баҳодии пайвастҳо ва дарсҳои кафшерӣ, назорати сифати рӯйпӯши муҳофизатӣ, конструксияҳои металлӣ. Шӯъбаи металл имрӯзҳо бо тамоми дастгоҳҳо ва асбобҳои ҳозиразамон барои муайян намудани сифат муҷаҳҳаз гардонида шуда мебошад. Айни ҳол мо баъд аз тоза кардани сатҳи болоии пластинка сатҳи рангмолидашударо барои ҷавобгӯй будан ба талаботҳои байналмилалӣ санҷиш мегузаронем. Аз рафти санҷиш маълум гардид, ки металле, ки ба озмоишгоҳ ворид гардидааст, ба талаботҳо ҷавобгӯй мебошад. Аз соли 2015 корро дар ҳамин озмоишгоҳи марказӣ оғоз намудем. Аз зинаи поёнӣ то дараҷаи муҳандиси шӯъбаи бетони озмоишгоҳи марказӣ кору фаъолият намудем. Кори ҳаррӯзаи мо санҷиши мустаҳкамии намунаҳои бетоние, ки дар ҳамин худи нерӯгоҳ қидаҳое, ки бетонпӯш карда мешаванд, аз ҳамун барои озмоишгоҳи марказӣ намуна меоранд. Онҳоро мо дар муддати 28 шабонарӯз ва 180 шабонарӯз, 90 шабонарӯз ҳамин хел аз санҷиш мегузаронем. Ҳама таҷҳизотҳои ҳамин озмоишгоҳи марказӣ ҳозиразамон аст ва талабот ҷавобгӯ аст. Иҷрои ҳар як кори сохтмонии бунёдгарони нерӯгоҳи барқи обии Роғун саҳифаи алоҳидаи зиндагӣ ва сарчашмаи таҳқиқи муҳаққиқони ҷаҳон мебошад, зеро сохтмони ин иншооти азими аср тавоноӣ, ҷасуриву далерии миллати тоҷикро дар арсаи байналмилалӣ нишон медиҳад. Роғун исботкунандаи ба воқеият табдил додани ақлу заковат, донишу маҳорати халқи тоҷик дар масири таърих мебошад. Аз ин рӯ якдилу яктан ва даст бо ҳам ин иншооти азими асрро бунёдгарон бо сатҳу сифати баланди касбӣ ва дар муҳлатҳои муқарраргардида мехоҳанд анҷом диҳанд. Дилшод Ҳакимзода, Маҳмадсаиди Камол, Ахбор. Дар заминаи тадбирҳои андешидаи ҳукумати мамлакат вазъи роҳҳои аҳамияти байналмилалии ҷумҳуриявӣ ва маҳаллӣ дошта рӯз то рӯз беҳтару хубтар мегардад. Ҳолати хуби роҳҳо дар баробари таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳ, инчунин ба таъмини зиндагии шоистаи мардум низ мусоидат менамояд. Ҷараёни корҳои сохтмонӣ дар шоҳроҳи Душанбе Дарвоз Ванҷ сарҳади Рӯшон идомабахши ҳамин мавзӯст. Таваҷҷӯҳ намоед. Роҳи автомобилгарди Душанбе Кулма қитъаи қалъаи Хумванҷ аҳамияти байналмилалӣ дорад. Раванди корҳои сохтмонӣ аз ҷониби комиссияҳои салоҳиятдор пайваста назорат карда мешавад. Масолеҳи сохтмонии дар бунёди роҳ истифодашаванда истеҳсоли ширкатҳои ватанӣ буда, ба талаботи стандартҳои сатҳи ҷаҳонӣ ҷавобгӯ аст. Дарозии роҳ дар умум 109 километрро ташкил намуда, ҳудуди ноҳияи Дарвоз ва ноҳияи Ванҷро убур мекунад. Қитъаи роҳ дар байни қаторкӯҳҳои Дарвоз аз минтақаҳои душворгузар дар миқёси ҷумҳурӣ буда, азми роҳсозон ва масъулияти онҳо дар самти иҷрои босифати корҳо ба ин мушкилиҳо ҳар лаҳза хотима мебахшад. Ба кишвари транзитӣ табдил додани Тоҷикистон ва истифодаи имкониятҳои транзитии он ҳамчун яке аз ҳадафҳои асосии рушди кишвар пазируфта шудааст. Ин нуқтаро Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбатии хеш ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон иброз доштанд. Роҳбари давлат вобаста ба вусъати корҳои таъмиру аз навсозии роҳҳо ҳамчунин иброз доштанд, ки соли 2025 дар мавзеи Барсеми вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон 4,5 километр роҳ, 550 метр долонҳои зидди тарма, пул бо дарозии 82 метр аз болои дарёи Шорф ва пул аз болои дарёи Ғунд бо дарозии 200 метр ба анҷом расонида мешавад. Таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳ, рафъи мушкилиҳои қаблӣ, ҷавобгӯи меъёрҳои байналмилалӣ ва мутобиқати ҳолату андозаҳои геометрии роҳ, сарфаи вақту сӯзишворӣ дар ҳоли интиқоли молу маҳсулот дар ҳама фасли сол, фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ ва дар маҷмӯъ боз ҳам рӯ ба беҳбудӣ овардани сатҳи зиндагии мардум аз ҳадафҳои аслии бунёди роҳ дониста мешавад. Аз ин лиҳоз лоиҳакашон дар ҳудуди роҳ сохтмони ду нақби мошингузарро ба тарҳи бунёди роҳ ворид кардаанд. Бунёди ҳар ду нақби мошингузар 5200 метрро ташкил намуда, дарозии роҳро аз 109 километр то 92,3 километр кӯтоҳ менамояд. Корҳои нақбканӣ, арматурбандӣ ва хобонидани оҳану бетон дар сатҳи зарурӣ идома дошта, роҳсозон барои иҷрои босифати корҳо тадбирҳои зарурӣ амалӣ менамоянд. Нақби рақами як. Нақби рақами як бо паҳнои 8 метр ва дарозии 3388 метр бунёд мегардад. То имрӯз корҳои канданӣ дар масофаи 2500 метр иҷро шудааст. Дар ин ҷо қисмати бештари роҳсозонро мутахассисони маҳаллӣ ташкил медиҳанд. Барои ҳарчи зудтар ва бо сатҳу сифати баланд ба итмом расонидани корҳои бунёдӣ мутахассисон корро бо истифода аз техникаҳои муқтадири соҳавӣ ба таври шабонарӯзӣ ба роҳ мондаанд. Дар сурати пурра иҷро шудани сохтмони нақби мошингузари рақами як ва нақби мошингузари рақами ду зиёда аз 16 километр роҳ кӯтоҳ карда мешавад. Муассисаи давлатии маркази татбиқи лоиҳаи таҷдиди роҳи автомобилгарди Душанбе Чаноқ ҳамчун ҳамоҳангсози лоиҳа бо ҷалби бештари мутахассисони маҳаллӣ, ки дар самти бунёду навсозии роҳ таҷрибаи ғанӣ доранд, сифати хуби корҳои бунёдиро дар мадди аввал гузоштаанд. Раванди сохтмон бо истифодаи бештар аз 200 техникаҳои пуриқтидори соҳавӣ ҳар рӯз вусъат дода мешавад. Талоши роҳсозон барои ҳарчи зудтар ва бо сифати баланд иҷро кардани корҳои сохтмонӣ фараҳу шодмонӣ ва умед ба саодати рӯзгорро дар ниҳоди аҳли сукунати ноҳияҳои Ванҷу Дарвоз бештар намудааст. Мардум чӣ хел заҳмати зиёд мекашанд, ки ба як линча орда дар қади роҳ бо велик баранд ё бо хар баранд. Имрӯз ин шоҳроҳе ки пайдо шудааст, ин ҷавононе ки моро шумо бинед дар баландии 200 метр кор карда истоданд, ин ояндаи ин давлат, ояндаи ин ҷомеаи ҳамин Тоҷикистон, ин ҳадда канор надорад. Ҳамин зиндагии мо мардуми Дарвоз, махсусан Бадахшон, зиндагии мо шоҳона мешавад. Ман доимо инро дар мактабам, дар муассисаам бо хонандагон мо дар ин масъала гап мезанем, таъкид мекунем, аз гузаштаам ёд мекунем, ки чӣ гуна зиндагӣ доштем ва имрӯз мо ба куҷо расидем. Ин меҳнату заҳмати кист? Меҳнату заҳмати пешвои миллати тоҷикон аст. Тибқи лоиҳа дар бунёди роҳи автомобилгарди Душанбе Кулма, қитъаи қалъаи Хум Ванҷ, 5 адад долонҳои зидди тармавӣ бо дарозии 490 метри тӯлонӣ, 21850 метри тӯлонӣ деворҳои оҳанӣ, бетонӣ ва сангӣ ва 200 адад қубурҳои обгузар бунёд ва насб карда мешавад. Илова бар ин, дар ҳудуди 14 деҳаи ноҳияи Дарвоз ва ноҳияи Ванҷ наздик ба 18 километр роҳи бунёдшаванда чароғон карда мешавад, ки метавонад ба ҳусни ин минтақаи дӯстдоштаи ҷаҳонгардон зинати дигар бахшад. Ҳоло раванди корҳои хокканӣ ва хоктуда, сохтмони такиядеворҳо, хобонидани қабати болоӣ ва поёнии таҳкурсии роҳ ва мумпошӣ, мумфаршнамоӣ, насби қубурҳои обгузари дорои қутри гуногун ва омода кардани масолеҳи оҳану бетонӣ бо риояи стандартҳои роҳсозии сатҳи ҷаҳонӣ идома дорад. Дар масофаи наздик ба 64 километр корҳои заминӣ пурра иҷро шудаанд. Дар ҳудуди ноҳияи Дарвоз бо дарозии 31 километр ва дар ҳудуди ноҳияи Ванҷ наздик ба 20 километр мумфаршнамоии қабати поёнии роҳ ба анҷом расонида шуд. Роҳи мумфаршшуда дар маҷмӯъ зиёда аз 50 километрро ташкил менамояд. Дар асоси лоиҳаи сохтмонӣ 15 адад пули мошингузар ба нақша гирифта шудааст, ки то имрӯз дар 12 пули мошингузар корҳои бетонӣ ва арматурбандӣ дар ҳоли анҷомёбӣ қарор дорад. Корҳои бетонии таҳкурсӣ дар ду долони зиддитармавӣ бо сатҳу сифати баланд ҷараён дошта, раванди ободонӣ бо эҳсоси баланди худшиносӣ ва саҳм гузоштан дар ободонии меҳан аз ҷониби мутахассисони маҳаллӣ ҳар рӯз вусъати нав пайдо мекунад. Ба рушди бештари соҳаи тандурустӣ дар мамлакат таваҷҷӯҳи хос зоҳир мегардад. Соли 2025 ба соҳаи тандурустӣ аз ҳисоби буҷети давлатӣ 4,3 миллиард сомонӣ пешбинӣ шуда, нисбат ба соли 2024 840 миллион сомонӣ зиёд мебошад. Шарҳи мавзӯъ дар гузориши Иброҳим Насруллозода. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ироаи паёми имсолаи худ ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон иброз намуданд, ки соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ самти афзалиятноки сиёсати давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, аз ҷониби ҳукумати мамлакат ҷиҳати таъмин намудани солимии аҳолӣ ва баланд бардоштани сифати хизматрасониҳои тиббӣ ҳамаи чораҳои зарурӣ амалӣ шуда истодаанд. Маблағгузории соҳаи тандурустӣ мунтазам зиёд шуда, вазъи таъмини муассисаҳои тиббии кишвар бо таҷҳизоти ҳозиразамон ва нерӯи кадрӣ сол ба сол беҳтар мегардад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд, ки дар 33 соли соҳибистиқлолӣ ғайр аз таъмиру таҷдиди муассисаҳои мавҷудаи соҳаи тандурустӣ бо истифода аз ҳамаи имкониятҳо 3076 муассисаи нави тиббӣ бунёд карда шуд. Агар мо қиёс кунем маблағгузории соҳаи тандурустиро аз соли 2000 ба се давра тақсим кунем, яъне солҳои 2000, 2018 ва 2024, ҳамагӣ дар соли 2000 16,9 миллион сомонӣ ба соҳаи тандурустӣ равона шуда буд. Ин нишондиҳанда дар соли 2018 бошад ба 1 миллиард 551 миллион сомонӣ расонида шуд ва хушбахтона дар соли 2024 ин нишондиҳанда ба 2 миллиард 489 миллион расонида шуд, ки мутаносибан нисбати соли 2000 зиёда аз 200 маротиба ва нисбати соли 2018 бошад зиёда аз 2 маротиба маблағгузории соҳа зиёд гардидааст. Соли 1991 дар ҷумҳурӣ ҳамагӣ 2862 муассисаи соҳаи тандурустӣ фаъолият дошт. Имрӯз ин шумора наздики 6000 расонида шудааст. Музди меҳнати кормандони соҳаи тандурустӣ мунтазам дар баробари дигар соҳаҳои иқтисодиёти кишвар, аз он ҷумла соҳаи иҷтимоӣ, музди меҳнати кормандони соҳаи тандурустӣ дар мадди аввал гузошта шудааст, яъне давра ба давра зиёд гардида истодааст. Ногуфта намояд, ки дар 10 соли охир, агар аз соли 2014 қиёс кунем то соли 2024 зиёда 8 маротиба музди меҳнати кормандони соҳа зиёд гардидааст. Маврид ба зикр аст, ки аз ҷониби ҳукумати мамлакат дар соли 2023 қабул гардидани стратегияи рушди ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ барои давраи то соли 2040 ва барномаи маҷмӯии давлатии тайёр намудани кадрҳои низоми ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ барои давраи то соли 2030 ба ҳалли мушкилоту масъалаҳои ҷойдошта мусоидат менамояд. Тақвияти амалҳо дар роҳи коҳиш додани бемориҳо дар мавсими сардӣ, ки эҳтимолияти хуруҷро бештар мегардонад, аз ҳар нафар риояи оддитарин қоидаҳои беҳдоштиро тақозо мекунад. Инак, тибқи тавсияи мутахассисони соҳаи тиб, хоса эпидемиологҳо, бо фарорасидани мавсими сардо, ки пайдоиши бемориҳои марбут ба роҳҳои нафас мушоҳида мешавад, ба гигиенаи шахсӣ бояд аҳамияти бештар дода шавад. Гузориши Фахриддини Муҳаммад Юсуф ва Меҳрӯзи Ҷумъа. Озмоиш, таҳқиқ ва баҳогузории вазъ аз ҷониби мутахассисони соҳаи тиб пайваста амалӣ мешавад, аз ҷумла дар мавсими сардиҳо. Бештар шудани сардӣ талаботи хоси худро дорост, ки марбут ба муносибати масъулиятноки ҳар нафар нисбат ба солимии ҷисму тан мебошад. Инак, фасли зимистон дар ин робита эҳтимолияти гирифтор шудан ба бемориҳои мавсимӣ, бахусус зукому дигар сирояти роҳҳои нафас, бештар мешавад. Хадамоти назорати давлатии санитарияи эпидемиологии Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар асоси таҳлилҳои гузаронидашуда ва маълумотҳо вобаста ба вазъи бемориҳои сироятӣ ҷамъ овардашуда хабар медиҳад, ки ҳар сол аз моҳи октябр сар карда дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ба мисли дигар давлатҳои қитъаи Осиёи Марказӣ мавсими бемориҳои шадиди роҳҳои нафас оғоз мегардад ва имкон дорад, ки то аввали моҳи майи соли минбаъда идома ёбад. Дар баробари ин, таҳлилҳои озмоишгоҳӣ, махсусан дар озмоишгоҳҳои вирусологии мақомоти санитарии эпидемиологӣ, пажӯҳишгоҳи тибби профилактикӣ, озмоишгоҳи миллии референсӣ ва дар сатҳи вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо муайян карда истодааст, ки 10 рӯзаи аввали моҳи январи соли ҷорӣ вобаста ба муроҷиати шаҳрвандон нисбат ба бемориҳои шадиди роҳҳои нафас ба муассисаҳои табобатию профилактикӣ, махсусан марказҳои саломатӣ ва беморхонаҳо, қисми зиёди муроҷиаткунандагон, албатта, кӯдакони синну соли то 5 сола ҳастанд ва баъдан нафароне, ки масунияти баданашон паст буда, осебпазир ба гирифторӣ ба бемориҳои шадиди роҳҳои нафас мебошанд. Маврид ба зикр аст, ки ҳар сол дар Ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор бемориҳои сироятии шадиди роҳҳои нафас, аз ҷумла бемориҳои зуком, бемориҳои ба зуком монанд, аденовирусҳо, риновирусҳо ва бемориҳои синситиалии роҳи нафас ба қайд гирифта мешаванд. Зуҳури бемориҳо ё ин ки муроҷиати шаҳрвандон бо нишонаҳои шамолхӯрӣ ё худ гирифторшавӣ ба бемориҳои роҳҳои нафас дар зимистон назар ба дигар мавсими сол табиист, ки бештар аст. Дар ин робита ҳифзи сиҳатии худ ва атрофиён аз ҳар нафар масъулияти ҷиддиро тақозо мекунад. Дар ин маврид танҳо риояи оддитарин қоидаҳои беҳдоштӣ, чун таъмини талаботи гигиенаи шахсӣ, зарур дониста мешавад. Бемориҳои мавсимӣ, чун зуком ва дигар оризаҳои марбут ба роҳҳои нафас, ба қобилияти муҳофизатӣ ё худ муқовимати бадан вобастагӣ зич дорад. Ин аст, ки барои ҳифзи саломатии хеш дар мавсими сардиҳо бояд ҳар як нафар қоидаҳои беҳдоштиро риоя намояд. Таи 10 рӯзаи охир муайян карда шудааст, ки то 11 фоизи намунаи молишакҳое, ки дар озмоишгоҳи вирусологӣ мавриди тадқиқ қарор доштанд, танҳо мавҷудияти бемориҳое, ки дар боло номбар кардем, ба ғайр аз бемории зуком, яъне ки дарёфт гардида истодаанд. Ҳодисаҳое, ки дар мавсими сардӣ, махсусан дар фасли ки сармо аст, албатта, ва муроҷиаткунандагон шояд имконияти эҳтимолияти баландшавии сатҳи бемориҳои шадиди роҳҳои нафас гардад, пеш аз ҳама даъват ба амал оварда шудааст, ки аҳолӣ дар ҳолати ба вуҷуд омадани аломатҳои бемориҳои сироятии шадиди роҳҳои нафас аз қабили баланд шудани таби бадан, инчунин пайдо шудани мушкилот дар роҳҳои нафас, сулфа, атсазании бардавом, ба таври ҳатмӣ бояд ба мутахассиси соҳавӣ ё ин ки табиби оилавии минтақаи ҷойи зист муроҷиат намоянд. Инчунин, ҷиҳати дар шароити хона пешгирӣ намудани пайдоиш ва паҳншавии бемориҳои сироятии шадиди роҳи нафас бояд чораҳои безараргардонӣ аз қабили шустани сатҳҳо, инчунин пурқувват намудани масунияти бадани инсон бо тановули маводҳое, ки хусусияти баланд кардани масуниятро доранд, ва инчунин тоза нигоҳ доштани шароити хона ва инчунин аз ҳамагон даъват карда мешавад, ки ба қоидаҳои оддитарини санитарию гигиенӣ, махсусан шустани дастон, дар ҳолати зарурӣ истифодаи ниқоби тиббӣ роҳандозӣ карда шавад. Бемории шадиди роҳҳои нафас мавсимӣ буда, организми инсон ба он ҳангоме ки ба сардӣ пурра мутобиқ нашудааст, гирифтор мешавад. Нишонаҳои зуком дар 3 рӯз равшан мегардад. Бистарӣ нашудан дар раванди ин беморӣ эҳтимолияти гирифтор шудан ба илтиҳоби шушро бештар мегардонад. Интихоби ғизои дурусту солим, риояи қоидаҳои гигиенаи шахсӣ, сайругашт дар ҳавои тоза ва машғул шудан ба варзиш омили муҳими пешгириву табобати бемориҳои мавсимию сироятӣ ва устувору қувватнок гардонидани масъулиятнокии бадан дониста мешавад. Бо чунин асос бояд ба қоидаҳои беҳдоштӣ, шустани даст, тоза нигоҳ доштани муҳит зист ва зуд-зуд иваз кардани ҳавои хона тавсия дода мешавад. Яъне дар ҳифзи солимии худ ва ҷомеа ҳар нафар бояд бо талош масъулиятшинос бошад. Фахриддини Муҳаммадюсуф, Меҳрӯзи Ҷумъа, Ахбор. Татбиқи илм дар истеҳсолот ва корбарӣ аз рӯи низому усули муосири механиконии соҳаи кишоварзӣ аз ҷумлаи ҳадафҳои калидии барномаи рушди соҳаи механиконии инноватсионии кишоварзӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2025-2029 ба ҳисоб меравад. Дар ин замина дар Донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳтемур мизи мудаввар баргузор гардид, ки дар он масъалаҳои муҳими рушди илму инноватсия ва механиконии кишоварзӣ мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуд. Юсуф Ғанизода гузориш медиҳад. Дар Донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳтемур дар мавзӯи илм ва инноватсия дар соҳаи механиконии кишоварзӣ, самтҳои ояндаи он бо иштироки роҳбарияти донишгоҳ ва олимону мутахассисони соҳибтаҷриба бахшида ба амалигардии барномаи рушди соҳаи механиконии инноватсионии кишоварзӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2025-2029 мизи мудаввар баргузор гардид. Механиконии кишоварзӣ яке аз омилҳои асосии рушди ин соҳаи афзалиятнок буда, истифодаи имконоти мавҷуда ва тақвияти иқтидори илмӣ бо татбиқ дар истеҳсолот ба марҳилаи нави пешрафт мусоидат мекунад. Зимни мизи мудаввар иброз гардид, ки Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбатӣ ба Маҷлиси Олӣ дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ ба масъалаи рушди илму инноватсия ва иқтисоди рақамӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда, истифодаи ҳамаи имкониятҳоро барои ноил гардидан ба ҳадафҳои рушд зарур шумориданд. Барои масалан ки баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум, баъдан пас гардондани сатҳи камбизоатӣ ва масалан ки нолӣ шудан ба он ҳадафҳое ки ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барои бехатарии озуқаворӣ мебошад, албатта бояд ки корҳои зиёдеро иҷро кард, зеро механиконии кишоварзӣ ин самте аст ки бе соҳаи механиконӣ самти кишоварзиро тасаввур кардан мумкин нест, зеро тамоми корҳо, тамоми равандҳое ки иҷро мешавад ва он бозори ниёзе ки мардум имрӯз талабот ба он доранд, албатта чи аст, аз анамин мошинолотҳо вобастагӣ калон доранд. Гузаштани соҳаи кишоварзӣ низ ба иқтисодиёти рақамӣ ва татбиқи илм дар истеҳсолот бо таҷрибаи пешқадаму технологияи муосири инноватсионӣ тақозои замон буда, боис ба боз ҳам пешрафта гардидани усули корбарӣ дар ин соҳаи сердаромади хоҷагии халқ мегардад. Иштирокчиёни мизи мудаввар вобаста ба иҷрои дастуру супоришҳои Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбатӣ ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии кишвар изҳори ҳавасмандӣ намуда, тибқи нақшаи амал ба сомон расонидани масъалаҳои баррасӣ гардидаро изҳор доштанд. Дар мизи мудаввар ҳамчунин вобаста ба баъзе мушкилоти соҳаи механиконии кишоварзӣ ва самтҳои асосии он омода намудани мутахассисони касбӣ дар заминаи пойгоҳҳои илмии Донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳтемур ва истифодаи таҷрибаи пешқадам дар истеҳсолоти кишоварзӣ иштирокчиён андешаҳояшонро баён намуданд. Бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо нашри навбатии барномаи иттилоотии Ахбор ба анҷом мерасад. Хайр, саломату сарбаланд бошед.